ассалому алайкум вардорои азиз, салом ба ҳама мардуми сарбаланди тоҷик. умедворастам ҳар як шумо сиҳат саломат ҳастед. ҳама каза хуш омадед ба канали ҳафта душанбе. ва дӯстони азиз, дар набори имрӯза бо дархости зиёде аз подписчиконамон тасмим гирифтем ки як набор фақат Mercedes Benz C-Class яъне сечкора ба набор бигирем. хулас бордро қариб лабои кузофи сечка ҳастае ва шуморам дастгирӣ кардаен морам фаромӯш накунем. бордро ҳатман лайкора бизанен. нафарои толл мемонед, хоҳишмандам дар канал подписатсия кунен. навора бошад ногзаронда то охириш тамошо кунем. беҳтарин навошидаги иншоалло ки маъқултон мешава. рақамҳои ватсаи мо дар рӯи навор мебурӯяд. агар ягонтатон ягона буд мошини хона, замин, квартира ва умуман чи навуд молу маҳсулот барои реклама кардан дошта бошен, пас сурат ва маълумотиашро дар ватсаи мо равон кунед. иншоалло дар навори оянда реклама мекунем. курсеро бо дӯстони азиз дар рӯи экран мебурӯяд ва инак мо навора сар мекунем. тамошои бо фароғат ба хайраки шумо хонем. бордро пешаи навори сечкора сар кардан срочно якта хонаи фурӯшия амира реклама мекунем, баъдан навора сар мекунем. бордро квартираи фурӯшии ҳастае қарор дорад дар шаҳри душанбе, тарафҳои 112 дӯстони азиз. доми 8 этажаене ки хона дар 5 этаж қарор дорад. хонагаи бордро 54 метри квадратӣ масоҳат дорад. нархиш 550 000 сомон. соҳибш мегӯяд хона рӯ паррӯи заправкаи Zoir Oilда қарор дорад. документҳо шартномавӣ. хулас мегӯяд ду подъезд 54 квадрат наздикии масҷиди Меҳкалон. дӯстони азиз, рақамҳои соҳибша дар рӯи навор мемонам. марҳамат дар тамос явед ва маълумоти бештарро дарёфт намоед. нофта намона бордро ки шумо агар чунин хонаҳои фурӯшӣ доред ба мо равон кунед. иншоалло дар навори баъдина реклама мекунем. бордрои азиз, инак навори сечкора сар мекунем. любитело ҳатман лайкора бизанен, фаромӯш накунен. ва якум сечкаи фурӯшимон бордро агар хато накунем 205 кузов мешава. соли 2015, объем мотор 2, коробка автомат, сӯзишворӣ бензин, ранг бошад сафед. мошин бордрои азиз қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархи мошин 214 000 сомон. пробегиш 169 000 километр. соҳиби мошин қайд кардаги ки мега срочно мошин фурӯхта мешава. мошин дар Москва бо номерои тоҷикӣ. хулас беҳтарин ҳолата қарор дорад. 4 баллон диска навай. харидори амир бошад ягон занг бизана. рақамҳои соҳибша дар рӯи навор мемонам. марҳамат дар тамос шавед ва маълумоти бештарро дарёфт кунед. бордрои сечкаи наватимон 202 кузов, соли мошин 2000, объем мотор 2.4, сӯзишвориш бензини холӣ, коробка автомат, ранг сиёҳ, кузов седан. пробегиш 147 000 километр. мошин бордро қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархи мошин 99 900 сомон. соҳиби мошин мегӯяд мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мотор, ходовой, коробка 100%, тонировка дорад. маълумоти бештар тариқи телефон ва ин ки дар номерои простои занг бизанед. ана масъалаи ҳуҷҷатҳош мегӯяд маслиҳати рӯ ба рӯ мекунем. мошина омада устоқати проверка кунед, баъд бихаринша. рақамҳои соҳибша дар рӯи навор мемонам. марҳамат занг занед ва маълумоти пурраро пурсон шавед. бордрои азиз, сечкаи наватимон 202 кузов, соли 2000, объем мотор 1.8, сӯзишвориш бензин газ, кузов седан, ранг сиёҳ, пробегиш 200 000 километр. мошин бордрои азиз қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. нархи мошин 120 000 сомон. соҳибш мегӯяд мошин сахт тоза, комплектатсия элеганс, 4 электропакет, обогрев сиденӣ, автопилот, кондитсионер ях, салон сиёҳ, мотор 1.8, ходовой, коробка мотор 100, задни камера, регистратор. соли 2000, вин-кодиш хати савдо дар назди мошин мешава. ягон BMW F10 ё ин ки Camry 2 боша, алишам мешава. илтимос карда беҳуда занг назанед. дӯстони азиз, рақамҳои соҳибша дар рӯи навор мемонам. марҳамат дар тамос шавед ва маълумоти бештарро дарёфт кунед. нокута намона бордро ки шумо дар чӣ намуд мошин лозим мешава, ҳатман дар комментария нависонед ва мо иншоалло дар навори баъдина ҷойгир мекунем. бордрои азиз, чорум сечкаи фурӯшимон, соли берушиш 1995 сол, объем мотор 1.8, сӯзишвориш бензини холӣ, коробка механика, ранг бошад кабуд, кузов седан. мошин бордрои азиз қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархи мошин 45 000 сомон. соҳибаш мегӯяд мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. утилизатсия дорад. ҳуҷҷати солона нав кардаги, хулас ҳамаш қоидавӣ. рақамҳои соҳибша дар рӯи навор мемонам. марҳамат дар тамос шавед ва маълумоти пурраро пурсон шавед.
бордури сечкаи навбатимон 204 кузов мешавад. Агар хато накунам, солаш 2013 солаи объём мотори гаштаи сӯзишвориш бензини худи коробка автомат ранг сафед кузов седан. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 125000 сомон, пробег 645000 км. мошин бордуро ана соҳибш қай кардагае ки мошин мега Америкадай дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. мотори гашти турбо, расходаш 8 литр. мошин гаштесай хулас ҳамаш радной, краскашам радной, хадавои соз, да калидаи мошин хайрдуро бошад занг бизананд. рақамҳои соҳибша дар рӯи навор мемонад. марҳамат дар тамос шавед ва маълумоти бештарро дарёфт намоед. ногуфтонам набордори азиз ки рақамҳои ватсаи мо дар рӯи навор мебирояд. агар ягон татуни ягон намуд мошин, хона, замин, квартира ва умуман чӣ намуд молу маҳсулот барои реклама кардан дошта бошед, пас сурат ва маълумотиашро дар ватсаи мо равон кунед. иншоалло дар навори баъдина реклама мекунем. дӯстони азиз, шашум сечкаи фурӯшимон солаш 94, объём мотори 1.8, сӯзишвориш бензину газ, коробка механика, ранг сервиси, кузов седан. мошин бордури азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 48000 сомон, номеро транзит. соҳибаш мега Mercedes Benz класс, солаш 94. мошин мега дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. утилизатсия документ дорад. дӯстони азиз, то моҳи сентябра гази евро 4 муомиларам дорад, срочно фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳибша дар рӯи навор мемонад. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дарёфт кунед. бордури ҳафтум сечкаи фурӯшимон солаш 94, объём мотори 1.8, сӯзишвориш бензини худи, коробка механика, ранг сервиси, кузов седан. пробег 610,000 км, дисково простой. мошин бордури азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 35000 сомон. соҳибаш мега мошин ҳуҷҷат дора, утилизатсиярам дора, вале соҳибаш қайд кардаги нест ки ҳуҷҷатҳо чӣ қадари дигар муҳлат дора. рақамҳои соҳибша дар рӯи навор мемонад. марҳамат занг занед ва маълумоти аниқаро дарёфт намоед. бордуро навора идома диҳед ва шуморо дастгир кардаи моро фаромӯш накунед. ҳатман лайкҳоро бизанед. нафари тол мемонед, хоҳишмандам подписатсия кунед. ва сечкаи навбатимон бордуро 203 кузов, яъне компрессор, солаш 2001, объём мотор 2, сӯзишвориш бензин газ, коробка автомат, ранг сервиси, кузов седан. мошин бордурои азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 55000 сомон. соҳибаш мега мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, срочно фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳибша дар рӯи навор мемонад. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро аз худи соҳибаш дарёфт намоед. марҳаба, бордурои сечкаи навбатимон солаш 97, объём мотори 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка механика, ранг сервиси, кузов седан, номеро транзит. мошин бордуро дар шаҳри Бохтар қарор дорад, яъне Қурған. нархи мошин 68000 сомон. соҳибаш мега мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ана ҳуҷҷатҳош ноҳ моҳи дигар муҳлат дорад. 4 баллон пачка, кондитсионер ях, абагирсиданиш мега кор мекунад. тонировкаш пӯчидагиай, ягон чишам мегзарем барои тонировкаш. рақамҳои соҳибша дар рӯи навор мемонам. дӯстон, марҳамат дар тамос шавед ва маълумоти бештарро аз худи соҳибаш дарёфт кунед ва қатъияка савдо кунед. марҳама, бордуро боз як 202 кузови дигар баҳри шумо солаш 95, объём мотори 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка механика, ранг сервиси, кузов седан. мошин бордури азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 33500 сомон. соҳибаш мега мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, срочно фурӯхта мешавад ва нашод ҳуҷҷатҳои мошин ягон маълумот қайд кардаги нест. рақамҳои соҳибша барои маълумоти бештар дар рӯи навор мондагиам. марҳамат дар тамос шавед ва маълумоти бештарро аз худи соҳибаш дарёфт намоед. дӯстони азиз, навора идома диҳем. навора нӯҳ замонда то охираш тамошо кунед. беҳтарин навшагаи бордуро ҳатман лайкҳоро занед. нафарои тол мемонед, хоҳишмандам подписатсия кунед. зиёда 13 сечкаи ҳархелара навор кардаги ҳастем. ва ин сечкаи навбатимон бошад солаш 94, объём мотори 1.8, сӯзишвориш бензину газ, коробка механика, ранг сервиси, кузов седан. мошин бордурои азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 35000 сомон. соҳибаш мега мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. документош яксола, нав, утилизатсия дора. мошинча элегансай, 4 баллон нав, мотор, коробка хадавои созай. мошин задагӣ пусидагӣ надора. объёмни кардагӣ бо арзонам мешавад. рақамҳои соҳибша дар рӯи навор мондагии бордуро. марҳамат дар тамос шавед. бордурои азиз, сечкаи навбатимон солаш 98 бордуро 40 сечкаи универсал дархост мекардед баҳри шумо. солаш 98 бордуро, объём мотор 2, сӯзишвориш бензин газ, коробка механика, ранг сервиси.
номеро транзит. Мошин бордирои азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 50000 сомон. сечкаи элегансия бордиро соҳибаш оиди ҳуҷҷатҳош ягон маълумот қайд кардагӣ нест. рақамҳои соҳибаша барои маълумоти бештар дар рӯи навор мемонам. марҳамат дар тамос шавед ва маълумоти пурраро дарёфт намоед. бордирои азиз ахирон сечкаи фурӯши ҳамон соли бериши 1998 сол. абиё мотор 24, сӯзишвориш, бензини холия, коробка механика, ранг кабуд, кузов седан. мошини дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархи мошин 57500 сомон. соҳибаш мегӯяд мошина ҳолатиш бад несте, пусидагӣ надорад, сум лозима, срочно фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳибаша дар рӯи навор мемонанд. бордиро марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро аз худи соҳибаш дарёфт кунед. хоб бордирои азиз, ба ҳамин навори имрӯзаи мо ба анҷом расид. мисли ҳар вақта дастгирӣ кардаи моро фаромӯш накунед. бордиро ҳатман лайкҳоро бизанед, дар канал подписатсия кунед, зангулаи каналро пахш кунед, ки шитобии ҳаррӯза наворҳои мо бохабар шавед. ва нафароне ки моро то охира тамошо карданд, дар комментария даромада 3 то 5 зер кунед ва мо мефаҳмем ки шумо моро то охира тамошо кардед ва ҳатман миннатдории худро баён мекунед. ногуфта намона бордирои азиз, ки рақамҳои ватсаи мо дар рӯи навор мебирояд. агар ягонтатон ягон намуд мошин, хона, замин, квартира ва умуман чӣ намуд молу маҳсулот барои реклама кардан дошта бошед, пас сурат ва маълумотиашро дар ватсаи мо равон кунед. иншоалло дар навори баъдина реклама мекунем. боқи дӯстони азиз дар паноҳи алло бошед. навори нав 18 кунед. хайр.